Assalomu alaykum xonam aziz, лайк мондон писас фаромӯш накунед. Духтарчаи маро 2 рӯз пеш дар мактаб чӣ гирифтанд, тест гирифтанд барои мигрантҳо, иностранцҳо. Духтарчаи ма дар вақти дарс тамом мешуд, баъд дар танаффус муаллимак мегӯяд ки телефон тамом, кабинети рақами хирав. Братра як кор астам инҷо. Мега рафтам, очаҷон мега маро вай карданд, имтиҳон гирифтанд. Тест дод мега, теста мега вай кардам, саволҳо ҷавоб додам. Баъд бо шафавӣ савол ҷавоб кардааст ҳамон комиссия зан. Баъд ана бо хатӣ бо савол буд дар бораи қаҳрамон. Ки чигуна инсонро шумо қаҳрамон мешуморед. Духтари ман мегӯяд ки вақте ки ҷавоб додам, баъд ӯ комиссия мегӯяд ки молодец, умничка гуфтаиша, ба и муаллимашам умничка, молодец гуфтаиша. Шумо кани гӯед ки ба ман ҷавоб тиҳед, одамое ки мисол документи РВП доред, видножиса доред, шаҳрванди Россия нестед, мисли мо шаҳрванд нестем, мо видножиса дорем. Духтарчам, оё фарзанди шуморо дар мактаб ҳамин хел имтиҳон карданд? Омадан барое ки мигрантҳоро вай мекунанд, ку имтиҳон мегиранд. Духтарчаи маро якум бора ки будем дар Россия хел имтиҳон карданд. Не ки мо имтиҳони бигем хел ҷудогона гирифтан шуда, мисол тест, мисол ки чӣ мегӯянд, устна, мисол шафавӣ, письменный хати. Лекин вақте ки мо аз Чечня ба шаҳри кишвари дига омада будем, муаллимаи директор вай гуфт, якҷо омадем, мо гуфтем ки аз моро директор мо хеле зуд пеш додиштагӣ буд. Гуфтем ки дигар Кавказ, ба гуфт ки Кавказ одамо орзу мекунанд ки баранд дар Кавказ зиндагӣ кунанд. Чӣ қадр шумо омадем? Гуфтам ки ма климатш бода мувофиқ наомад. Духтарчам китоб додам, духтарчам сар кард, як ҷумларо хонд, всё, пошли гуфт. Хез рафтем. Ида ёдам аст, духтарчам синфи 3 будам. Хел дарҳол мактаб қабул карда будам. Барои қабул кардан гуфтам проверкаш мекунем ки метавонад хонда, не? Ана 2 рӯз пеш гем чӣ кардам? Комиссия омад, духтарчаи маро санҷиду, ами хел баҳо доданд ки молодец, умничка. Агар шумо дар комментарий нанависед ки аз шуморо оё ами хел кӯдакотон имтиҳон карданд, чӣ гуфтанд ба кӯдакҳои шумо ва чӣ ҷавоб гирифтанд? Интизор ҳастам ҷавоби шуморо дар комментарий нисбати мигрантҳо. Мо ҳам мигрантем, ку духтарчам қабида меҷа. Мо шаҳрванд нестем. Лекин аламовараш он аст ки шаҳрвандое ки дар инҷо ҳастанд, ку садқашон бошанд, ки тоҷикҳоро қартон накунанд. Шаҳрвандое ки дар инҷо ҳастем, ку монанди мани духтарчам русиро наметавонанд гап зада. Мисол биёрам шумода. Дар чӣ будем, дар таҷрибаомӯзӣ будам, дар 3-ум курсем. Дар вай балниса беморхона тоҷик ҷарроҳӣ дароварданд. Шаҳрванди Русия намедонанд. Тасаввур мекунед? Русия намедонанд, кофтанд тарҷумон. Гуфтанд ки як студентка ҳаст, узбечка, таҷичка, не знаем, позовите её. Ва маро пайдо карданд ки шумо кто вы? Таҷичка. Вот это таҷик, понимаете? Гуфтам да. Маро операционное поле дароварданд, ҷои чӣ мегӯянд, ҷарроҳхона дароварданд. гуфтам ки тарҷума кунед. Анестезиолог мепурсад ки мисол чида аллергия дорен, касали бемори шидагӣ ҳастен, хроническое заболевание дорен, надорен. Ҳамин 3 та савол дод, ҷавоб ва тарҷума кардам. Ва баромадем медсестрои операциони гуфтанд ки шумо шаҳрванди Россия ҳастед? Гуфтам не, Русия медонед. О, хеле гуфтам. Аввал гуфт шаҳрванди Россия аст, Русия намедонам. Дар ҳар ду ҳолат вай шуданд, ҳайрон шуданд ки вай шаҳрванди Россия, Русия намедонад. Ман шаҳрванди Россия нестам, Русия медонам. Барои ҳамин садқашон бошам, ҳастанд шаҳрвандое ки Русия намедонанд. Ҳамин ҷо мо шаҳрванд шудем. Бале, мо боли шаҳрванд нашудем. Шаҳрванд шудан дар моли фикр кардастем чӣ ҳастан, ки додагӣ маро ва ёра шаҳрвандӣ, барое ки через шавҳар, через падар модар гирифтагианд. Ҳамин адолати аст, ки ва ёро шаҳрванд додианд. Мо шаҳрванд нашудем, мо ки нарафтам барои шаҳрвандсипорӣ. Шав мерам, чӣ мегӯянд, оли қабул мекунанд, намекунанд. Ба фикри моро қабул карданашон амри маҳол аст, барое ки ино гуфти раҳмати падари ман ки мода ход наметиҳанд. Одаме ки ба савода ку ино қабул карданашон амрист маҳол. раҳмати худованд аст. Яке мегӯянд ки офтоб ба тарафи мо механдад, не ки ман ба ният шаҳрванд шудан омадам. Як капро мекунам барои шаҳрванд шудан, қабул мекунанд ки ман ҷа сапошкиёмро баровардагӣ будам. Почем камтар буду нафас бикашад, сапошкиём мепӯшам. Дар ҷаешка аз коридор ниско меги сапошкиём каждам ки почем гардиши хун чӣ нашавад, мисол вайрон нашавад. Лайк, подписаться фаромӯш накунед.